Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед бори дигар ба канали мо. Азиздори шумо хеле шод ҳастам ва шод аз оном ки ин лаҳзаҳо бо мо ҳастед. Айни замон ма ҳозир бозор рафтестам гипразем. Бо омадам иҷа борон сахт шид, иҷа бо дари магазин макшудум то анами борон бас шидана уфтум камакак гистум ба бозор бурам. Бозори гипразем рафтестам, оҷа ма бояд гӯшт бигирам. Ба якбора ма шумода гап мезанам ки гӯштҳози чанд сум шидагиай дар бозор. Чӣ хелай? Хулоса бо мо бошед ва моро ҳамроҳӣ кунед. Иҷара бинед анами тутҳои ами таги дарахта бинед, ҳам тут рехтаги аз заминода. Мисол рости гап аз ҳисоби ки карантинай кӯдакҳоям нестам берунода. Ами тутоҳам хе рехтагиан, ҳама ҷода мебинӣ пури ами дарахтои тут ки тутои пухтагиам хе бисёр рехтагиан. Иҷа бинед борон чӣ хел сахт шидааст. Ма хона биромаданда ҳаво гирифтагӣ буда, борон буд. Гуфтум мерам дарам меом ки то пеши магазин омадам ки борон сахт шид. Хулоса ина камакаки дига меистам, баъд бозор мерам. Иҷа бинед одамо дар остановка истодиян, аз борон анамихе паноҳ ҷустиян. Ана иҷора бинед чӣ хел сахт шидааст ай борон. Дар ин видео қана омадагиай, вале дар анамин ҳақиқат хеле анамихе борони сахт омадааст. Албадози ки ҷояра боз сел мебара, бисёр ҷода сел омадааст аз анами ҳисоби боронои сахт. Ана дӯстони азиз, аз сабабе ки борон буд, ма дар бозор ба навор гирифтан натонистам ва хона омадам. Ози хонадаи ман гӯшти ма харида бинед ин қадар бо устағону равған мондиян. Гӯшт килош дӯстони азиз 52 сомон. Ма иҷа 100 сомонда гирифтам, 2 кило ам не, 2 кило камтар. Нимаш анам хеле додиян. Нимша устағону калон додиян, равған додиян. Хулоса ами хел хай дигар чӣ илоҷ гуфти гапо. Анами хел дӯстони азиз, ма оҷа бо вай гирифтам. Як почаи гов гирифтам. Поча 20 сомон. Гуфтам халадес мекунам. Я поча 20 сомон, я почаи гов тоза кардаги хушрӯ. Ба иҷа камакак мевагӣ гирифтам. 3.8 сомон, банан 10 сомон, мандарина 10 сомон килоша гирифтам. Иҷа пурскадаги мо кӯдако дар ҳар яташда ҳамқаӣ кунам. Явалчагида битиям бихӯрам. Ана дӯстони азиз, ана иҷа имбир гирифтем. Имбира ҳози ма ай тёрка мегзаронам. Баъд бо чӣ мекунам? Лимон, баъд бо асал якҷоя мекунам. Ҳамаша дар об дар термос дам мекунам, меиста камакак. Баъд барои амин хона, барои хисру хуштоманам, бахусус барое ки одамои калонсоланд ва барои ваё ҳамин чиз зарурай. Иҷа бинед имбира ма аллакай ай тёрка гузарондам. Хеле тарскати ози асала якҷоя мекунаму ба аз болош оба аз болош чира лимона бо мебро мемонаму дар термос меандозам. Баъд ови шомадагира дам мекунам ай болош. баъд я 20 ё ки ним соат меиста. Анам термоста мегирамша. баъд ами як стакан метиям ки бихӯрам. хулоса ами хел ҳамин имбира ҳар кас ҳар хел мекунам. Мо ордакиша гирифтем, вале ҳамин подписчикҳо пурсида бисёриё навистанд ки ҳамин ордакиш неву ҳамин намудуш, ҳамин решагиш фоидаш дар анамияй фоидаи асосира ҳамин меёра. Барои аввал амира гирифтем. ё килош 75 сомона ҳастай, 55 сомона урӯз ман нишон дода будам дар видеом. Иҷа духтарои ма бибиҷон мультик тамошо кардааст. Ма иҷара стол 6 соли чойхӯрра як тарафа мондам.
бибиҷонда худо додака боло мебироя ам телевизора ай наздик чақа шидан мегира ҷа осияям бозӣ кардестай ози ови қаг имбир дам бигирам ова дам кардам бо чӣ мекунам мерезам шумода нишон метам ҳар кас ҳар хела мера мекуна истифода мебара мо боша ҳам хел тайёр мекунем ина бинед чӣ хел шидагия намудаш на баъди 20 минути дам кардан анами хел ранг гирифт и ваяй гарчанде асалам андохта будам шаваям андохта будам лимонам вале тезмаззаяй аммо чӣ хеле ки мегӯянд бисёр хусусиятҳои табобатии хуб дора алалхусус дар анами давра ҳами тамоми микробу вирусу дигара мекуша иҷама дӯстони азиз ай холодильник вайро гирифтаистам ай морозилник нона оз я нон бояд бигирам монум пешакӣ барои саҳархӯрак ки то саҳархӯрака анами хеле чӣ шава мулоим шида иста яке аз рӯз нон пухта будем баъд подписчикҳое гуфтиянд ки шумо ин қадар нона чӣ кор мекунед дӯстони азиз вақте нонамона пухта меёрем бисёрам боша мемонем камакак дар вай меиста хунук кишид морозилник дарем пакета мегирем мемонем ба ҳар вақт пеша янамин авқот хӯрдан мисол 1 соат пеш аз анами морозилник мегирӣ бисёрам мулоими хушрӯ мешава ранги анамин чӣ мешава меги навпухтагӣ ман дай бораи гуфта будам касое ки намедонанд анами хел бо шумоям хеле кунед ноно беҳад бисёр мебара аввал чӣ хел аввалам ҳамаи чӣ буд мисол холодильникам дошт аввалам вале баҳорда бисёр ноно чӣ мекарданд часпак мешиданд давиди мастай мисол 10-15 сол пеш барои як нон 2 нон мешӯридем мекардем ки тез вайрон нашава баҳору тобистонда ҳозир боша ҳамаам хел лайфхакора истифода мебаранд нона мисол 10-15 таем бипазанд морозилникда меиста ҷа дӯстони азиз нигоҳ кунед соат 10 такам 11 шабай имрӯз духтари майракима Сабрия ховаю апош ҳардушам бедоранд озимау балконда ваё бозӣ кардастиям гуфтум бирам ҷара чӣ кунам ҷамъ кунам иёра ҷошон бигзаронам хораванд вале анами мультика дидиам бозӣ кардастиям ина иҷада мо чой мехӯрем баъд ваяй мағзи нон ягон чӣ мереза ози иҷа ма гуфтам шотка кунам пасар бо палисос мекунам болои вая болоям қӯлина нанами хеле иҷа боша ду хонумаи зебо мультик тамошо кардастай якташ якчи дигаш боша бозӣ кардастай осия боша бозӣ кардастай намхе ана бинед ман торт мепазам гуфта нами кубикора боло мондастаи го хелош бора часпидастиян ҳавая насринёш нест чӣ хеле ки меган намхе дӯстони азиз ана бинед духтара усияй касе намедонад духтари колонии ман иҷада гуфтастай ки чӣ ба инон намечаспанд якдигараш да ози гуфтем хай оз дигараша мехарем та ба мечаспа нами кубикош легош амхе рӯз гарм шидай арақ мекунанд гудаку тез тез ози Сабрияву бибиҷон имрӯз духтаре омеда ки қак бозӣ кардан сарушон мои саршон таптар шид арақ кардан ҳисоби гудак чӣ хеле исусу бозӣ мекунад медава ҳавая бобош гуфтаста буд ки духтаро ман ҳардуша кал мекунам моошонам мегирам барои ози кӯдака бо моошон дароз меша усиярам фақат амхе мегуфтам бо мо намемондем ки мои дароз барои кӯдак хушрӯвай вале ана бибиҷон Сабрияра бисёр вақт мо чӣ намекардем дарёб намекардем аз кор меомадем ҳамроҳи хуҷаинам медидем ки аллакай бобош ё бибиш вай кардиянд моошона гирифтиянд назимаҷара шотка кунам
بعد سحر با پلیساس میکنم. از این مغز نان و آنمی یگانم خیلی اوقات خوردنی ما اوقات خوردنی کودکای برای وی هم خیلی خلاصه دوستانی عزیز. امروز ویدیو هم به پایان میرسه. خیلی شد هستم که این